шаҳрдории Душанбе бо тасвиби қароре муқаррар кардааст, ки аз ин ба баъд ба сохтмони манзил дар пойтахт танҳо ширкатҳои ҳақ хоҳанд дошт, ки гардиши солонаи молияшон на камтар аз 10 миллион сомонӣ аст. бархе ба ин назаранд, ки чунин тасним бояд аз муддатҳо қабл роҳандозӣ мешуд, зеро дар ин сурат аз фаъолияти ширкатҳои хилофкори сохтмонӣ дар Душанбе ҷилавгирӣ карда мешавад. ساختمانچیدگی معلم هم ساختمانچیدگی بیزنسمن هم تو ساختمانچی لیکن باید پول جمع کنه برآمده میرد این بهترین چیز. шаҳрдорӣ ҳадафи тартиби нави иҷозатдиҳӣ ба ширкатҳои сохтмониро шаффофият дар интихоби дурусти шахси ҳуқуқӣ, ҳимояи ҳуқуқу манфиатҳои қонунии ҳиссагузорон ва аз байн бурдани ҳолатҳои ба таъхирандозӣ анҷоми корҳои сохтмони бинову иншоотҳо дар ҳудуди шаҳри Душанбе ном мебарад. ҳамчунин гуфта шудааст, ки сохтмони маҷмӯаи биноҳо ба ширкатҳое иҷоза дода мешавад, ки гардиши солонаи он на камтар аз 50 миллион сомонӣ бошад. бархе аз соҳибназарон чунин таснимро монеаи рақобати озод дар бозори сохтмони манзил унвон мекунанд. агар аз нуқтаи назари сифат бошад, агар ин метавонад ба сифати ширкат ба фаъолияти баланд бардоштани сифатнокии ширкатҳои сохтмонӣ таъсир карда мерасонад. ба қавли бархе аз соҳибназарон, тартиби нави иҷозати сохтмон дар Душанбе ширкатҳои хурдро аз бозор берун мекунад. خب حمایه حقوق منفعت‌های خریداران کار خوب است، اما به نظر من این تصمیم با کمکی ساختمانچیان بزرگی که دستشان دراز است گرفته شده است و این ساحه نیز دارد به مونوپول تبدیل می‌شود و شرکت‌های خرد ساختمانی رو از بازار خارج می‌کنند، خیلی نفران رو از کار محروم می‌سازد. шаҳрдори Душанбе дар оғози сол дар як ҷаласа аз шеваи сохтмонҳо дар пойтахт нигаронӣ шадид карда ва дастур дода буд, ки тартиби иҷозати сохтмонҳо тағйир дода шавад. зеро аксар вақт иншооту биноҳо бе роҳҳои зарурӣ, майдончаҳои бозии кӯдакон, шароит барои майбон, таваққуфгоҳҳо ва таъмири дохилӣ қабул карда мешаванд. дар гузашта шикоятҳои зиёде аз сокинон мерасид, ки ширкати сохтмонӣ биноҳоро ба итмом нарасонида ғайб задааст ва ё баъзан маврид як хонаро ба чанд нафар фурӯхтаанд. ҳамчунин ҳолатҳои нигаронӣ аз сифат ва мавқеи бинои манзилҳо зиёд ба мушоҳида мерасид.